ассалому алайкум, бардруи азиз, ҳамакаса созен тинҷаен саломатиё кору боро тинҷае. Бардруи азиз, омаден сразу ядоналайкира барои меҳнатҳои мо бижиқен ва навори имрӯзара гӯш кунен. Имрӯз бардруи азиз полни мошинҳои арзонае. числа ана 14 августи соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 114 сомонӣ. 1000 рубли 114 сомонай числа 14 августае. дар имрӯза видео дӯстони азиз дитта опели хечибег астае, хундай элантра ваз 2115, мерседес сечка, опел астра ҷи, дайво лассети, хундай аванте, сузуки свифт, яъне ки бардруи азиз ангами тойотаи сузуки свифтам. хулоса бардруи азиз, мошинҳои арзон мо дороӣ кардагиянд. марҳамат то охири видеоро тамошо кунед. касе ки пул дорем боварӣ дорам ки ҳамин навор ягон мошин мехарем. ва барои дастгирии мо лайк, подписатсияро бижиқен дӯстони азиз. ке ки ман видеои нав кардам шумода мерава. Лайк, подписатсияро ёдтон набурем. мерем акосуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, сар мекунем аки эълони имрӯзара илтимос бо диққат гӯш кунед. опели хечибек соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. опели хечибекай 96 сол, газ бензин кор мекунад, моторош 1.6 литра, коробкаш механика. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд дӯстони азиз. масъалаи ҳуҷҷат чӣ хати? мисол хай занг мезанед, бо мисол ягон чи арзон мекунад, 6 моҳи дига танировка доштаед дӯстони азиз. 6 моҳ танировка дора. балонош 80%, хадавоиш тупай мега, хадавоиш тенҷай, мақсад хадавоиш умуман кор надоштай. моторош вагони нав задагияй, краскашам нав кардаги дӯстони азиз. краскаша мисол ягон ҷош кор надора, чашкиёш умуман варид надоштаи. дӯстони азиз, соҳиби ин мошин гуфтагияй ки касе мисол касе ин мошина бихара, мақсад хонаш раи дурда боша, сума карта да партоя ма хидм мега то хонаша доставка мекунам. мақсад ками бародар ана 100% мошиниш да гаранти дора. ягон кас мисол хонаш раи дурда боша, сума карта да партоя, и бародар хидиш ҳай мекардай, мисол ба ҳаму хонара мебурдай. хулосаи гап, ин мошин то Россияра гаранти дора. мошин қарор дора дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. нархи мошин 41000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагием. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, мошине десен хундай элантра будай, соли баромадаш 2012. сӯзишвориш бензини холӣ будай, мақсад газ надоштай, фақат бензини холӣ. ана моторош 1.6 литра, коробкаш автоматай. мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки ленинский районда қарор доштай. нархи мошин 55000 сомонӣ. соҳиби мошин кам маълумот додагия, фақат нависагия ки срочни фурӯшӣ, кондитсионераш яхай. чӣ хеле ки гуфтем бардруи азиз, хундай элантра 2012 сол, нархаш 55000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошем дӯстони азиз, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунем. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. як бародари дига ана мошини хича сиёмка кардагияй, гуфакаи Сауду ТВ рекламашка, гуфтам гап нест. бардруи азиз, ана опели хечибек соли баромадаш 1996, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, моторош 1.6 литра, коробкаш механика. ҳуҷҷат надоштаи. ана балонош 80%, хадавоиш созай дӯстони азиз, чашкиёш мега варид надора, яъне ки мақсад мошин варид надоштаи чашкиёш. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ана пешина Қурғонтепа. нархи мошина 26000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагием.
дӯстони азиз, чӣ мошине ки мисол ана нарша фаҳмидани комментарияда бинависед, мо дар видеои оянда насиб иншоалло арзонтар мо дароӣ кардан барои шуморо реклама мекунем. Бардои азиз, мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 будай, соли баромадаш 2005. Сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объем мотораш 1.5 литраи, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор, коробкаш 100%. Дӯстони азиз, ана документам доштаи, яъне ки ана ҳуҷҷатам доштаи. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 9999 сомонӣ. 9999 сомон, яъне ки 1 сом кам 10000 мегӯяд. номерои телефони яка ҳастаи харидори аниқ. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, ҳам якада занг бизанед, маслиҳат кунед. бардори азиз, Мерседес сечка объёмни, соли баромадаш 1999, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. ана сечка объёмни яч хеле гуфтем 1999 солай, газ бензин кор мекунад, мотораш 1.8 литрай, коробкаш механика. ҳуҷҷатош 1 сола, кондитсионераш кор мекунад, утилизатсия дорад. зӯни азиз, ҳуҷҷат ҳамаш мисол қоидавӣ бидайда, кондитсионераш ҳам кор мекунад, утилизатсия ҳам дорад. балонош навай, хадавоиш ҳам нав кардагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина бардори азиз 48000 сомонӣ мегӯяд. 48000 сомонӣ. дӯстони азиз, сечка объёмни будай. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагем. номерои телефони яка WhatsApp дора. дар ҳамин номерои WhatsAppш занг бизанед, ака мақсад ана қатитон ответ мета, мисол гап мезана. бисёр нархи хуб айне ки 48000 сомон. Мерседеси объёмни, солаш 1999. коробкаша чӣ хеле десен, коробкаш механика. салонша мисол тозаи хушрӯай. номерои телефони яка ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. як мошини камрасходи дигара гап мезанем. бардори азиз, мумкин бисёр ди мошинҳоро бидонед. Suzuki Swift соли баромадаш 2008. дӯстони азиз, мақсад ранги ҳами Toyota. Suzuki Swift солаш 2008, сӯзишвориш бензинай, мотораш 1.3, мақсад ки да газам назани мешава, мотораш 1.3 камрасходай. коробкаш автомат. дӯстони азиз, ана мақсад ҳами дар ин шаҳр да бигарди бо беҳад хубайда. коробкаш автомат, мотораш 1.3, бензини холӣ. ана тақрибан ё ана 6 ё 7 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи соҳибаш мега. балонош 80%, хадавоиша нав кардагиян. бардори азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина 6000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагиам. номерои телефони яка ҳастай, занг бизанед, маслиҳат кунед. касе ки ҳафтум эълона тамошо кардесай ку комментария да бинависем. бардори азиз, ҳастен амҷода. бардори азиз, бисёр дар Россия гуфта будем ки ягон Opel Astra J бимон. ина марҳамат бардори азиз, Opel Astra J солаш 1999. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6 литраи, коробкаш механика. соҳиби мошин бардори азиз бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки срочна фурӯшӣ, харидорои аниқ занг бизанед гуфтагиай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархи мошин 52000 сомониш мега. 52000 сомонӣ. номерои телефони яка ҳастай, харидорои аниқ. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед, қати яка маслиҳат кунед. мошинаш тозаи хушрӯ будайне ки бардори азиз, Daewoo Lacetti будай. Daewoo Lacetti солаш 2006, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. мотораш бардори азиз чӣ хеле десен, мотори Ecotec будай. мотораш 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагие ки мотор, коробка Opel Zafira, 4 та балони нав задагӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархи мошина 35000 сомонӣ мега. 35000 сомонӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин ё мисол ягон компания чизе ки барои реклама дошта бошед, номерои ман аввали видеоро нигоҳ кунед, номерои ман ҳастаи, ё якум комментарияро нигоҳ кунед, номерои ман ҳастаи. чизе ки барои реклама дошта бошед, дар WhatsApp мо роӣ кунед. бардруи азиз, хундай Аванте будай, соли баромадаш 2007. сӯзишвориш бензини холӣ, абё мотораш 1.6 литрай, коробкаш автоматаи. соҳиби мошин маълумот додааст ки мотораш 100%, коробкаш 100%, краскаш ҳам 100%, утилизатсия кардагиемша, ҳуҷҷатҳои солона дорад. зуни азиз, нав хадавоиш кардем. бисёр арзон намешавад. срочни бардруи азиз фурӯшӣ бисёр арзон намешидаи. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 69000 сомонӣ. камтар арзон мешавад. зуни азиз, номерои телефони яка ҳастай, харидории аниқ, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. ханам хеле бачаҳои чай бад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза аз ҷое ки чӣ хеле мошини арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд, хая ки маъқул шуд нашид. барои дастгирӣ кардани канали Саудо ТВ барои пешравии мо як дона лайки бепула биҷиқен ва касе то охири видеоро тамошо кард, мисол касе ки то охири видеоро тамошо кардисе, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. дар комментария рақами 5 бинависен, ҳозир бинависен. ва агар шумо замин, хона, квартира, мошин ё мисол ягон рекламаи дига дошта бошед, метавонед ки ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунем. ҳамин номерои десен бардруи азиз, фақат WhatsAppшда бинависен чизе ки реклама дорен, замин дорен, хона дорен, мошин дорен ё квартира дорен, мисол чизе ки барои фурӯш дошта бошед, дар мо бинависен. ва дастгирии моро фаромӯш накунед. зуни азиз, лайк, подписатсияро набурен ва ана як бародар канали Хича гап мезана, гӯш кунед. касе мисол хоҳишмандем, бидроин канали ҳам бародарда подписатсия кунед. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам, ками мардури телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар саф кайшоти мо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум, телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болуштум, ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дастафка бесплатно, бародаро ки кадоме мақсад TikTok дорен, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум, да YouTube телефон тиҷе лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакаш мо телефон хариби бардар дар пана ихда боши.